Assalomu alaykum tomoshabinoni aziz. Xush omaded ba kanali Narx TV mo. Agar videorolikui mo ba shuma pisand omad, pas ба канали мо обуна шудан ва ба видеои мо лайк гузоштанро фаромӯш накунед. Имрӯз шуморо бо нарху наво дар бозори ҷаҳон ошно хоҳем кард. Нархи нефт барои имрӯз санаи 19 апрел дар бозори ҷаҳонӣ баробар ба $66.81 буда, нархи он то ба ин замон 0.6% боло рафтааст. Нархи тилло бошад дар бозори ҷаҳонӣ баробар ба $1.78 буда, нархи он то ба ин замон 0.35% боло рафтааст. Нархи 1 грамм нуқра бошад баробар ба $26.13 буда, нархи он то ба ин замон 0.11% боло рафтааст. Нархи платина бошад дар бозори ҷаҳонӣ баробар ба $1.22 буда, нархи он то 0.99% боло рафтааст. Нархи 1 литр гази моеъ бошад баробар ба $2.72 буда, нархи он ба $1.49% боло рафтааст. ҳоло мутаваҷҷеҳ бошед ба қурби асъор барои санаи 19 апрели соли 2021. Нархи $1 Иёлоти Муттаҳидаи Америка имрӯз дар бозори ҷаҳонӣ баробар ба 11.32 дирҳам аст. Нархи 1 евро бошад баробар ба 13.56 дирҳам. Нархи 10 рубли русӣ бошад баробар ба 1.48 дирҳам. Нархи 100 соми Ӯзбекистон баробар ба 1.7 дирҳам. Нархи 10 соми Қирғизистон бошад баробар ба 1.33 дирҳам. Нархи 10 афғонии Афғонистон бошад баробар ба 1.45 дирҳам аст.